мо 6 актёр тайёр карда аз онҳо хоҳиш кардем ки бо гуфтаҳои мо розӣ шаванд. ҳафтум одам иштирокчии ҳақиқӣ буда бо фикри худ интихоб мекунад. биёед фаҳмем ки ӯ бо дигарон пайравӣ мекунад ё роҳи худро интихоб мекунад. қоидаҳо соддаанд. агар шумо бо исорот розӣ бошед, як қадам ба пеш гузаред. агар не, дар ҷоятон бимонед. биёед оғоз кунем. баргузории чорабиниҳои оилавӣ аз қабили тӯй ва ҷаноза барои ҳар як оила муҳим аст. барои ҷамъоварии тӯҳфапулӣ тӯйҳои калон лозиманд. тӯҳфапулӣ ҳамеша пули сарфкардагиро мепӯшонад. ҳамаи захираҳои пулии фарзандонамонро барои гузаронидани тӯй сарф кардан ҷоиз аст. гирифтани қарз барои нигоҳ доштани обрӯй дар назди оила ва дӯстон муқаррарӣ аст. оё шумо воқеан бо ҳамаи исорот розӣ ҳастед? ҳама одамон ба ғайр аз шумо актёранд ва онҳо ба қарорҳои шумо таъсир расонидаанд. من دیدم که باید پیش رفتم و پیش رفتم روزی ها خیلی فکر خودم بود منه مثال در توی ها کمتری مثال پولش وای کنن خرج کنن این دوستای من اکثریتش هم خیلی بودن که پول رو میکردن مادراشو مادراشون برادراشون یا برادر خودتری یا اکاشون مصرفی به جهانه میکنن. баъзан мо бояд ки зидди хоҳишҳои худ бароем, зеро меъёрҳои иҷтимоӣ ба беҳбудии молиявиамон хатарноканд. ҳамин таҷриба мара нишон дод ки ҳамин ҷомият таъсир нарасонад. бояд ҳар кас сарфи оилаи худша даромаду баромади оилаи худша бояд таъмин кунад, ҳисоб кунад, ба ҳамун зиндагиша барад. пул сарфакор бош, ба нақша гир, пасандоз намо.